салом ҳамватанони азиз, дастаи мунтахаби таҷмаф барои иштирок дар суперкубки ҷаҳонӣ дар Баҳрайн мегузорад. Сафар доранд. мо ба шумо пирӯзиҳо ва бо сари баланд баргаштани шуморо интизор мешавем. муваффақият. салому алайкум ҳамватанони азиз, ман Лоиқ Раҷабов. имрӯз мо сафар дорем бо ҳамроҳи тими Тоҷикистон ба Баҳрейн. иншоалло рӯзҳои наздик мусобиқа моро интизор аст. барои мо ҳама вақт дуои шумо лозим, дастгирии шумо лозим. умедворем ки мо ба ватан бо медалҳои тилло бармегардем. ҳама каса ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар суперкубоки Баҳрейн иштирок дорад, муваффақият. Таҷмаф ба пеш. Иншаллоҳ сафарот мухтар бошад. Аллоҳу акбар.